یک روز در маршрут мерафтам, дар қатори охираш як марде нишаста буд. дар даст коғаз чизеро ёддошт мекард ва гоҳо ба худ мегуфт: зиндагӣ, зиндагӣ, ҳар қадаре ки медавам, аммо ҳеҷ ба ҷое намерасам. ҳамеша дар қафоям. ҳама хомӯш буд. боз дубора баландтар гуфт: аз субҳ то шом медавам, аммо ҳеҷ. дар наздиктарини ӯ як зане нишаста буд. гашту гуфт: хуш ба ҳолат. мард гуфт: чаро? зан гуфт: ман як писар дорам, 12 сола аст, аммо ӯ наметавонад бидавад. ҳар қадаре ки кӯшиш кардем, бенатиҷа. ҳатто роҳ рафта наметавонад. гаштаму гуфтам: амакҷон, шукр кун. шукри неъмат неъматат афзун кунад, куфри неъмат аз кафат берун кунад. мард ду даст ба боло бардошт و گفت: الحمدلله.